Биогумус ин нурӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад, ки дар ҷойҳои махсус бо ёрӣ ё бо коркарди кирмҳои махсус тайёр карда мешавад. Якум порура мехарем, пору маҳсулотҳои атходои пиёзои пусидагӣ, качкаи пусидагӣ, сабзи мо оварда ба кирмакҳои калифорниягӣ метиҳем. Кирмакҳо коркард мекунанд, барои мо биогумус истеҳсол мекунанд. То 30% бардоштани ҳосилнокии замин. Дуюм фоидааш ҳамеяк, ки ҳамин тухме, ки дар биогумус шинонда мешавад, ҳамон безарар ва аз ҷиҳати экологӣ тоза ба воя мерасад, не парварда. Баъдан ҳамин бо биогумус бо як хосияти хубш ҳамеяк, ки агар растаниҳое ки беқувват бошанд ё ки заминҳои беқуввата вақте ки меандозем, ҳамон растанӣ нашъунамо, иммунитети растанӣ ба қувват мешавад.